Ну что, готов сесть за руль новенькой тачки? Тогда торопись принять участие в новой акции от Формула 55. Крупные денежные призы и крутой электрокар ждут именно тебя. Шансы на победу уже у тебя в кармане. Мунтахаби ҷудои Тоҷикистон мусобиқаи Гранд-слами Қазоқистонро бо ба даст овардани як медал ба анҷом расонд. Дар рӯзи охири мусобиқа аз миёни 4 ҷудокори тоҷик танҳо ба Темур Раҳимов имкон даст дод ки соҳиби медал шавад. Ин паҳлавони шинохтаи меҳан дар рақобати марҳилаи ниҳоии вазни ҷамъи 100 кило бо Саито Тацуруи ҷопонӣ мубориза бурд. маълумоти бештар дар сюжет. паҳлавони хушноми тоҷикистонӣ бар муқобили мизбони мусобиқа мусобиқаи навбатии сайри ҷаҳонии ҷудо Гранд-слами Қазоқистон баъди 3 рӯзи рақобатҳо ба фарҷом расид. Дар рӯзи поёнии ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ чун анъана қувваозмоиҳо миёни гаронвазнҳо доир шуд ва аз кишвари мо 4 ҷудокор ҷилои ҳунар намуд. дар вазни ҷамъи 100 килограмм аз кишвари мо танҳо як нафар Темур Раҳимов майдондорӣ кард. ин паҳлавони соҳибноми тоҷик дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм муқобили Галюмжан Крикбаи қазоқ нерӯсанҷӣ кард. дар ин рақобат ҷудокори қазоқ бо сабаби вайрон намудани қоидаҳои ҷудо бо 3 огоҳӣ мағлуб шуда аз идомаи мусобиқа бенасиб монд. Темур Раҳимов бошад пирӯзии аввалини худро ба қайд гирифта ба даври баъдӣ равона шуд. хуб Темур Раҳимов марҳилаи дуюмро бо муваффақона сипарӣ кард. барои худро акнун ба даври 4-1 паҳлавони гурҷӣ дар ҷаҳон. даври сеюм барои ҷудокори мо каме мушкилтар сипарӣ шуд. рақиби Темур Раҳимов дар ин давр паҳлавони 21-солаи гурҷӣ Иракли Деметрашвили маҳсуб мешуд. дар вақти асосӣ ин дидор ғолиб муайян нашуду кор ба Голден Скор рафт. ниҳоятан дар дақиқаи сеюми вақти тиллоӣ таҷриба бар ҷавонӣ ғалаба кард, зеро Темур Раҳимов бо анҷоми як усул имтиёзи ипон касб намуда ба даври нимниҳоӣ роҳ ёфт. дар даври нимниҳоӣ вазни ҷамъи 100 килограмм Темур Раҳимов аз Тоҷикистон ва Иброҳим Татароғлу аз Туркия ба масофи ҳам омаданд. қобили қайд аст ки ин паҳлавони номошнои тоҷик дар Гранд-слами Душанбе ин варзишгари 18-соларо ноком карда буд. дар оғози нерӯсанҷӣ ҷудокори мо ба гирифтани имтиёзи вазаре даст ёфт ва сипас ҳарифашро дар ҳолати осайкоми нигоҳ дошту пеш аз муҳлат ба пирӯзӣ шарафёб гардид. баъди ин ғалаба Темур Раҳимов ба финали вазни ҷамъи 100 килограмм роҳашро ҳамвор сохт. дар марҳилаи ниҳоӣ барои ба даст овардани нишони Тимур Раҳимов мебарояд. паҳлавони мо дар рақобати ниҳоии вазни ҷамъи 100 килограмм паҳлавони номошнои меҳан Темур Раҳимов бо яке аз ситораҳои ин вазн ҷудокори ҷопонӣ Саито Тацури дастпагиребон шуд. то ин нерӯсанҷӣ ҳар ду паҳлавон дар доираи рақобатҳои расмӣ ҳамагӣ 4 дафъа ба ҳам омаданд ки дар ҳар 4 вохӯрӣ Тацури пирӯз шудааст. мутаассифона Темур Раҳимов алорағми он ҳама мағлубиятҳояш натавонист бар ин ҳарифи сарсахташ ғалаба кунад, зеро 18 сония мондан то анҷоми вақти асосӣ ин ҷудокори ҷопонӣ бо анҷоми усули Учимата имтиёзи вазари ба даст овард ва маҳз ҳамин як вазари пирӯзӣ ӯро дар ин рақобат таъмин кард. ёдовар мешавем ки ба истиснои Темур Раҳимов ҳамчунин дар рӯзи охир аз кишвари мо Комроншоҳи Устопириён, Шодмон Ризоев ва Ҷаҳонгир Маҷидов барои ба даст овардани медал мубориза бурда натавонистанд ба натиҷаи дилхоҳ даст ёбанд. ба ҳамин тартиб баъди анҷоми сабқатҳо ва маълум шудани ғолибон маросими тақдими ҷавоизҳо доир гардид. зинаҳои сеюми вазни ҷамъи 100 килограммро Юрт Пиерс аз Нидерландия ва Иброҳим Татароғлу аз Туркия ба даст оварданд. Темур Раҳимов бошад нишони нуқраро ба даст овард. ин чорумин нишони нуқраи Темур Раҳимов дар мусобиқоти Гранд-слам ва дар умум медали нуҳуми ӯ аз ин мусобиқа мебошад. нишони зарини ин вазнро бошад ҷудокори ҷопонӣ Саито Тацури моли худ кард. дар гардани Тимур Раҳимов мебинем.